ассалому алайкум бинандаҳои азизи гиромӣ, барномаи ахбор аст аз телевизиони Тоҷикистон. Дар студия Санавбар Абдулҳамидова. Таваҷҷӯҳ намоед ба сархати гузоришҳо. омодагӣ ба фасли зимистон барои бемушкилӣ сипарӣ намудани мавсими сармо дар муассисаҳои таълимии пойтахт тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад. ҳамин синфхонаҳои мо гарм ҳастанд. инчунин навобаста ба маркази гармидиҳӣ мо захираи зиёди сӯзишворӣ дорем. парчам рамзи ҳастии миллат. 24 ноябр рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон таҷлил карда мешавад. тавсияи мутахассис: омили асосӣ барои пешгирӣ аз паҳншавии бемории COVID-19 риояи гигиенаи шахсӣ мебошад. дар ҷойҳои ҷамъиятӣ аввалан пӯшидани ниқобро фаромӯш накунанд. идомаи корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ дар ноҳияи Рашт. натиҷаҳо назаррасанд. шарҳи ин ва дигар хабарҳо. дар шаҳри Душанбе бо мақсади бемушкилӣ гузарондани давраи зимистони солҳои 2020-2021 тадбирҳои зарурӣ андешида шудааст. тибқи иттилои сарраёсати маърифи шаҳри Душанбе, барои бемушкилӣ гузарондани фасли зимистон аксари муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва муассисаҳои томактабии 4 ноҳияи шаҳри Душанбе бо гармидиҳии мутамарказ пайваст буда таҷҳизоти гуногуни барқӣ низ дар ҳолати корӣ қарор доранд. гузориши Бобокалон Аминзода. дар шаҳри Душанбе давоми солҳои охир пайвастшавии бинову иншооти соҳаи маориф ба шабакаи ягонаи гармидиҳӣ бештар шудааст ва ҳоло аксари муассисаҳои таълимии ҳудуди пойтахт бо истифодаи низоми марказонидашуда бо гармӣ таъмин карда мешавад. ба иттилои масъулини сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе дар мавсими имсола 165 муассисаи соҳаи маорифи пойтахт бо гармӣ таъмин карда шудаанд. аз 165 муассисаи соҳаи маориф ки ба шабакаи ягонаи гармидиҳӣ пайваст аст, 33 муассиса ба ноҳияи Шоҳмансур, 13 муассиса ба ноҳияи Фирдавсӣ, 75 муассиса ба ноҳияи Сино, 29 иншоот ба ноҳияи Исмоили Сомонӣ ва 10 муассисаи тобеи сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе рост меояд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 21 ба мавсими зимистонгузарии солҳои 2020-2021 пурра омода гардидааст. ҳама биноҳои муассиса бо гармӣ тамарказонида шуда таъмин гардидааст. 2 генератори барқӣ ба тариқи эҳтиётӣ омода шудааст ки метавонад пурра муассисаро бо гармӣ таъмин намояд. дар ин баробар ҳастанд муассисае ки онҳо дорои деҳхонаи худмухтории барқӣ мебошанд ки тавассути он бо гармӣ таъмин карда мешаванд. мувофиқи иттилои ба дастомадии сохторҳои шаҳрӣ, айни замон 47 муассисаи соҳаи маорифи пойтахт дорои деҳхонаи барқи худмухтор буда ҳамасола дар мавсими зимистон аз онҳо ба таъри васеъ истифода менамоянд. ба хотири чораҳои эҳтиётӣ ва эҳтимолӣ дар муассисаҳои бахши маорифи шаҳр ҳамзамон сӯзишворӣ ва қуму намак захира гардидааст. инчунин генераторҳои барқӣ низ дар ҳолати омодабош қарор доранд. дар муассисаи рақим 51 ноҳияи Фирдавсӣ соли сеюм аст ки маркази гармидиҳӣ пайваст карда шудааст. ҳамин синфхонаҳои мо гарм ҳастанд. инчунин навобаста ба маркази гармидиҳӣ мо захираи зиёди сӯзишворӣ дорем ки метавонад мактаб пурра бо зимистон таъмин бошад. дар маҷмӯъ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Душанбе тадбирҳои соҳавӣ дар асоси нишондоди қарори раиси шаҳри Душанбе дар бораи саривақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоияти шаҳри Душанбе барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳи зимистони солҳои 2020-2021 тадбирҳои зарурӣ амалӣ гардидааст. ман миннатдории худро ба раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ мерасонам ки барои мо чунин шароитҳои хубу фароҳамро таъмин менамояд. аз ҷумла дар чунин фасли сармо барои мо чунин сифхонаҳои гармро таъмин менамоянд ки мо хонандагон метавонем озодона аз ин муассисаи илму адаб илм омӯзем. дар муассисаи томактаби ҳудуди шаҳри Душанбе низ корҳои омодагӣ ба ин давра амалӣ шудааст. бо мақсади фарогирии кӯдакон ба таълиму тарбия дар шароити зарурӣ дар пойтахти мамлакат мунтазам чораҳои мусоидаткунанда дар амал татбиқ карда мешавад. ҳамин аст ки дар борбори муассисаҳои таълимии фаъолияти муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ низ дар пойтахт давоми солҳои охир беҳтар гардидааст. дар ин замина айни замон аксари кӯдакистонҳои шаҳри Душанбе дорои шароити беҳтари таълим мебошанд. ба гуфтаи масъулини соҳа барои бемушкилӣ гузарондани зимистон дар сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе истоди доималкунанда ташкил шуда рафти бо гармӣ таъмин намудани муассисаҳои таълимӣ зери назорат қарор дорад. Бобокалон Аминзода, Хулмуҳаммади Давлат, Фирӯзи Мусо, Ахбор.
таъмини барқу сӯзишворӣ ва омодагии соҳаҳои иҷтимоӣ асоси фаъолияти босамар дар давраи зимистон мебошад. дар муассисаҳои соҳаи маърифи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар баробари марказҳои мустақили гармидиҳӣ синфхонаҳо бо истифода аз сӯзишвории алтернативӣ бо гармӣ таъмин карда мешаванд. гузориши Равзали Раҳмон ва Илёси Бобоҷон. дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 132 муассисаи соҳаи маориф, мактабҳо, мактаб-интернатҳо, кӯдакистонҳо фаъолият мекунанд ва давоми солҳои охир дар 61 муассисаи соҳа марказҳои мустақили гармидиҳӣ сохта биною иншооти онҳо ба шабакаи ягонаи гармидиҳӣ пайваст гардиданд. дар ин муассисаҳо бо ин усул ба наздик 1000 синфхонаҳо ҳамчунин утоқҳои корӣ, долонҳо, толорҳои варзишӣ гармӣ аз системаи мутамарказ дода мешавад. гармидиҳӣ тавассути шабакаи мутамарказ мувофиқи меъёри давраи зимистонгузаронӣ буда сарфи ҳезуму ангишт дар печҳои дегхонаҳо нисбат ба печҳои бухорӣ вобаста ба дараҷаи хунукии ҳаво то 40-50-60% кам аст. яъне бо ин усул бо харҷи ками сӯзишворӣ гармии бештар ҳосил карда мешавад. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 24 ноҳияи Бобоҷон Ғафуров тавассути системаи марказонидаи гармидиҳӣ дар 2 бинои таълимии синфхонаҳо гарм карда барои фаъолияти муаллимон ва таҳсили хонандагон шароит фароҳам аст. системаи ягонаи гармидиҳӣ имконият медиҳад ки фаъолияти муаллимон ва хонандагони муассиса бомаром ҷараён гирад. системаи ягонаи гармидиҳӣ сарфи энергия, барқ ва сӯзишворӣ ба ҳисоб рафта дар муассиса ба воситаи системаи ягонаи гармидиҳӣ ҳар ду бинои муассиса ва толори варзишӣ бо гармӣ таъмин карда мешавад. умуман барои гармидиҳӣ қувваи барқ истифода намешавад. худи ангиштҳо нисбат ба печҳои бухорӣ қариб 1 баробар кам истифода ва сарфа мегарданд. ҳамзамон гармидиҳӣ тавассути шабакаи ягона биною синфхонаҳо, кабинетҳои фанӣ ва дигар иншооти мактабиро ки нав сохта ё таъмир гардиданд дар ҳолати хуб нигоҳ медорад. дар бинои интернат барои хонандагони ятиму бепарастор дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 49 хонандагон ба таҳсил ва истиқомати шабонарӯзӣ фаро гирифта шудаанд. бо саҳми соҳибкори маҳаллӣ ва иқдоми муассиса шабакаи гармидиҳӣ сохта шудааст ки бо усули буғдиҳӣ дар муассиса гармии меъёрӣ таъмин ва барои машғулияту истироҳати хонандагон тарбиятгирандагон дар давраи зимистон шароит муҳайёст. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 20 дорои 2 бинои таълимӣ буда дар як бинои таълимии синфхонаҳо долон ва толори варзишӣ тавассути 2 печи маркази гармидиҳӣ ва шабакаи ягона гарм карда мешавад. шабакаи ягонаи гармидиҳӣ аз ҳисоби маблағҳои буҷети маҳаллӣ сохта шудааст. аз рӯи нақшаи таълимӣ барои хонандагони синфҳои 5 25 соат барои духтарон, 25 соат барои писарон дар як ҳафта дарс ҷудо карда шудааст ки ҳам барои хонандагон духтарон ва ҳам барои писарон кабинетҳои алоҳида муҷаҳҳаз аст. дар дарсҳои технологӣ духтарон асосан касби дӯзандагӣ, рӯзғордориро меомӯзанд, писаракон бошад дуретгарӣ ва челонгариро меомӯзанд. дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва кӯдакистонҳо марказҳои ягонаи гармидиҳӣ бо равона намудани маблағҳо аз буҷети маҳаллӣ саҳми соҳибкорону ашхоси саховатпеша ва аҳолии сохтаю васлу насб гардиданд. дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, кӯдакистон ва мактаб-интернатҳо бо ҳисоби истифода дар печҳои бухорӣ ва марказҳои гармидиҳӣ захираи беш аз 1000 метри куби ҳезум ва 2115 тонна ангишт мавҷуд аст. ин захира эътимоднокии гармидиҳӣ ба биную иншоот синфхонаҳо мебошад. қувваи барқ танҳо воситаи рӯшноӣ, истифодаи таҷҳизоти барқӣ дар кабинетҳои фаннию технологияи иттилоотӣ буда тадбири муҳими истифодаи сарфаҷӯёнаи энергия маҳсуб меёбад. Равзали Раҳмон, Илёс Бобоҷон, вилояти Сухт, Ахбор. ҳамасола 24 ноябр рӯзи парчами давлатӣ дар саросари мамлакат таҷлил мегардад. парчами давлатӣ рамзи садоқат, рафоқат ва таҷассумгари ифтихори ватандорист. ба ҷо овардани эҳтиром нисбат ба парчами миллӣ қарзи ҳар як шаҳрванд аст. зеро парчам як рамзи хосаи истиқлол, ватандорӣ, соҳибдавлатӣ ва рамзи ҳастии миллат аст. парчам рамзи садоқат, рафоқат, шаъну шараф ва таҷассумгари ифтихори ватандорист. сокинони ҷумҳурии Тоҷикистон бо ифтихор аз ҷилваи парчами сарбафалаки хешро рамзи ҳувияту огоҳии миллӣ дониста ба ин рамзи муқаддас арҷ мегузоранд. парчами миллӣ имрӯз чун рамзи давлатдории тоҷикон дар тамоми идораҳои давлатӣ, маъмурӣ, корхонаву муассиса, мактабу таълимгоҳҳо, майдонҳои варзишӣ, ҳуҷраҳои корӣ ва хонаҳои шаҳрвандон мавҷуд аст. яке аз рамзҳои давлатӣ ки имрӯз дар асоси қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид ҳамчун ҷашне ки дар тамоми ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон таҷлил карда мешавад, ин парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. ва парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон рамзҳоеро ифода намудааст ки ифодагари маро, манфиатҳо ва ормонҳои халқи ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад.
ба ҷой овардани эҳтиром нисбат ба парчами миллӣ қарзи ҳар як шаҳрванд аст, зеро парчам як рамзи хосаи истиқлолият, ватандорӣ, соҳибдавлатӣ ва рамзи ҳастии миллат аст. новобаста аз рӯзи таҷлили парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бояд ҳаррӯза қарор гирад. Яъне ҳар як сокини ҷумҳурии тоҷикистон, ҳар як фарди ватандӯсти ҷумҳурии тоҷикистон бояд ҳама вақт ба рамзҳои давлатии ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷумла ба парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бояд ифтихор намояд. Ифтихор ба парчам ин чӣ маъно дорад? Яъне муҳаббат ба ҳамон парчам, дӯстдорӣ намудани ҳамон арзишҳои миллӣ ва муқаддасоти миллӣ аст. Ва ҳеҷ як фарде ҳуқуқи маънавие надорад ки нисбат ба ҳамин арзишҳои миллӣ, яъне муқаддасоти миллӣ беэҳтиромӣ зоҳир намояд. Ифтихор ва арҷ гузоштан ба ин муқаддасоти миллӣ буд ки 3 августи соли 2011 дар маркази шаҳри Душанбе парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар пояи 165 метр барафрохта шуд. Ифтихор ба парчами миллӣ, ифтихор ба рамзҳои давлатӣ, ин ифтихор ба намун гузаштагони мо аст, ифтихор ба намун нафарони нобуғоне ки барои барқарор намудани давлат ва миллати ҷумҳурии Тоҷикистон хизмат карданд, ифтихор ба арзишҳои давлатӣ, арзишҳои миллии ҳар яки мо аст. парчами миллӣ ифодагари иқболу истиқлол, иттиҳоду сарҷамӣ, нангу номус, ватандӯстиву ватанпарастӣ ва ҳуввияти миллии мардуми кӯҳанбунёду фарҳангии мо буда, болотарин мақсаду мароми тоҷиконро дар ҷилои рангҳои худ инъикос намудааст. табибон ҳамеша ба сокинон тавсия медиҳанд ки қоидаҳои беҳдоштиро риоя намоянд, чунки омили асосӣ барои пешгирӣ аз паҳншавии бемориҳои сироятӣ аз ҷумла COVID-19 риояи гигиенаи шахсӣ ва тибқи тавсияҳои табибону мутахассисони соҳа амал намудан мебошад. гузориши ҳамкорони мо. яке аз роҳҳои зуд паҳн гардидани бемории сироятӣ ин риоя нагардани оддитарин қоидаҳои гигиенаи шахсӣ мебошад. аз ин рӯ тарзи дуруст риоя намудани гигиенаи шахсиро қарзи инсонӣ бояд донист ва нагузошт дигарон ба бемории сироятӣ гирифтор шаванд. табибон тавсия медиҳанд ки дастонро пайваста бо собун шустан ва ё бо маҳлул безарар намуда, инчунин масофаи иҷтимоиро нигоҳ дошта безарурат ба ҷойҳои серодам нарафт. тавсия дода мешавад ки дар ҳолати мушоҳида шудани нишонаҳои беморӣ саривақт ба табибони маҳалли зисти худ муроҷиат кардан ҳатмӣ аст. дар тамоми дунё бемории COVID-19 паҳн гаштааст ва сабаби ба ин беморӣ дучор гаштани ҳар як шахс якум гигиенаи шахсӣ риоя накардан мебошад. зуд шустани дастон бо собун ва бо маҳлули антисептикӣ, риоя кардани фосилаи байни якдигарро 1.5-2 метрро дар бар мегирад. ва тавсия медиҳем ки дар ҷойҳои ҷамъиятӣ аввалан пӯшидани ниқобро фаромӯш накунад, бо худ ҳамавақт маҳлули антисептикӣ дошта бошанд. омили асосии пешгирии бемориҳои сироятӣ махсусан COVID-19 риояи қоидаҳои беҳдоштӣ яъне гигиенаи шахсӣ ва ҷамъиятӣ буда ва ин меъёр роҳи самараноки пешгирӣ аз паҳншавӣ дониста мешавад. бо мақсади саривақт пешгирӣ аз интиқолу паҳншавии бемории сироятии COVID-19 дар ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба хуруҷи мавҷи дуюми бемории сироятии COVID-19 ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани чораҳои зидди эпидемиявӣ ба таваҷҷӯҳи шаҳрвандон мерасонад ки қоидаҳои гигиенаи шахсиву ҷамъиятӣ ва маслиҳату тавсияҳои табибону мутахассисонро қатъиян риоя кунанд. вобаста ба ҳолати ба вуҷуд омадаи ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани чораҳои зидди эпидемикӣ барои пешгирии интиқоли минбаъдаи он дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор қабул намуд ки гузарониндани ҳама гуна чорабиниҳои тантанавӣ аз ҷумла ташкили арчаи солинавӣ, чорабиниҳои фарҳангии оммавӣ, нишастҳои ҷашнӣ, шабнишиниҳо ва дигар чорабиниҳои оммавӣ ба муносибати соли нави мелодии 2021 дар қаламрави кишвар манъ карда, сайру гашти мардум дар боғҳои фарҳангу фароғат, гулгашту хиёбонҳо ва дигар ҷойҳои ҷамъиятӣ танҳо бо дар назардошти риояи ҳатмии қоидаҳои гигиенаи шахсиву ҷамъиятӣ, истифодаи ҳатмии ниқобҳои муҳофизатӣ ва риояи қатъии фосилаи иҷтимоӣ дар масофаи байни ҳамдигарӣ иҷозат дода мешавад. дар ин лаҳзаҳои ҳассос аз тамоми сокинони кишвар даъват ба амал оварда мешавад ки ҷиҳати пешгирии сироятии мазкур пеш аз ҳама қоидаҳои беҳдошти шахсиро қатъиян риоя намоянд. муҳаммад муъминзода, Баҳодур Асанзода, Ахбор. идомаи ахбор. дар ноҳияи рашт бо мақсади пешгирӣ аз офатҳои табиӣ ба масофаи беш аз 3 километр корҳои барқарорсозӣ ва соҳилмустаҳкамкунӣ анҷом дода шуд. гузориши Дигули Маҳмуд аз ноҳияи рашт.
дар ҳудуди ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи рашт аз рӯи маълумоти комиссияи ҳолатҳои фавқулода 15 мавзеи осебпазир ба қайд гирифта шудааст ки ҳамасола бар асари баланд шудани сатҳи дарёи Сорбоғ ва Сурхоб, сустшавии заминҳои кишоварзӣ ва хатари расонидани зарар ба хонаҳои истиқоматӣ ба назар мерасад. Ин аст ки дар асоси нақшачорабиниҳои Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ бо мақсади пешгирӣ ва хаффи офатҳои табиӣ бо маблағгузории соҳибкорону мақомоти маҳаллӣ тариқи ҳашари дастаҷамонаи аҳолӣ техникаҳои мавҷуда сафарбар шудааст то корҳои сохтмону соҳилмустаҳкамкунӣ ба масофаи 1 километру 670 метр бо сифати баланд анҷом дода шавад. зиёда аз 50 гектар замини истифодабарии ҳамин деҳаи Роза дарё дар вақти баландшавии сатҳи об шуста бурдан гирифт. با تشبوس صاحبکارا برادران همین کار پیشه خود گرفتیم که امروز همین ساحل هم دریا را از سیل و از آفت бандем. дар деҳаи шаҳри сабзи ҷамоати деҳотӣ ба номи Нусратулло Маҳсум коргарон бо ҷалби техникаҳои соҳавӣ аз кам шудани оби дарёи Сурхоб истифода бурда маҷрои обро дигар карда истоданд. Зеро соли ҷорӣ офати табиӣ ба роҳҳои мошингарду хонаҳои истиқоматӣ, марказҳои тиҷоратӣ ва заминҳои кишоварзӣ зарари зиёди иқтисодӣ расонид. дар се макони корҳои солмустаҳкамкунӣ зиёда аз 30 техникаи боркаш ва муҳандисӣ кор ва фаъолият дорад ки то фарорасии фасли сармо мо бояд ҳамин корро ба анҷом расонем. барои заминҳои кишоварзию роҳҳои автомобилгард ва хонаҳои истиқоматии шаҳрвандон аз оби дарёи Сорбоғу Сурхоб дар деҳаи Шуле, Рувоз, Баҳодуробод, Ҳоид ва шаҳри сабзи ноҳияи Рашт корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ ва сохтмони садди ҳимоявиро бо маблағгузорӣ ва дастгирии шахсони саховатманду хайрхоҳ инчунин мақомоти маҳаллӣ ба иҷро расониданд то дар оянда аз хавфи сарзадани офатҳои табиӣ пешгирӣ карда шавад. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода, барои барномаи ахбор аз ноҳияи Рашт. иқлими ноҳияи Фархор барои парвариши меваҳои ситрусӣ мутобиқ буда мутахассисон ба хулосае омаданд ки дар шароити ин минтақа парвариши лимӯро ба роҳ мондан мумкин аст. Саҳмдорони ноҳия мақсад доранд ки майдони лимӯро ба маротиб зиёд намуда дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳмгузор бошанд. Ҳикматулло Ҳусейнзода аз ноҳияи Фархор гузариш медиҳад. лимӯпарварӣ чун самти афзалиятноки соҳаи кишоварзӣ ба ҳисоб рафта, давоми солҳои охир дар ноҳияи Фархор барои рушди ин соҳа тадбирҳои муҳим андешта мешавад. аҳли заҳмат дар ин ҷо дар асоси тавсияи олимон ва риояи қоидаҳои агротехникии замин соҳаи лимӯпарвариро рушд дода ба нишондиҳандиҳои баланди истеҳсолӣ ноил мегарданд. кишоварзон ба мақсади таъмин намудани бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти барвақтии парвариши лимӯ ва сабзавотро дар муҳити гармхонаҳо ба роҳ монда дар фасли сармо аз ин ҳисоб маъдумро бо маҳсулоти барвақтӣ таъмин мекунанд. таҷриба нишон дод ки баъди ба роҳ мондани парвариши навъҳои гуногуни дарахтони ситрусӣ ва рушди соҳа даромаднокии аҳли заҳмат ба маротиба зиёд гардида сатҳи некуаҳволии мардум беҳтар карда мешавад. аз ҳисоби даромаднокии зиёди ин зироати кишоварзӣ хоҷагидорон тавониста истоданд ки сол ба сол ҳам майдони гармхонаҳо ва истифодаи лимонхонаҳоро зиёд намоянд ва ҳам ба воситаи то ба ҳосил даромадани лимӯ метавонанд ки муддати 2-3 сол аз зироатҳои сабзавотӣ нағз истифода буда даромаднокии ҳам аҳолӣ ва ҳам хоҷагии деҳқонӣ афзоиш ёбад. роҳандозии чунин тадбир қадами устувор дар самти ба даст овардани таъмини амнияти озуқавории мамлакат маънӣ дод шуда имконият медиҳад ки мардум дар тамоми фасл бо маҳсулоти барвақтӣ таъмин гарданд. ҳикматулло Ҳусейнзода аз ноҳияи Фархор барои барномаи ахбор. бинандаҳои гиромӣ, телевизиони Тоҷикистон инъикосгари муҳимтарин рӯйдодҳост. Бо мо бошед.